ислом каримов ки тамоми умр зидди ҷангиёни исломӣ бо панҷаи оҳанинаш мубориза бурдааст, дар бемористон қарор дорад. рӯзи 29 август духтараш хабар дод ки падари ӯ баъди дучор шудан ба хунравии мағзӣ ё инсулт дар ҳолати мӯътадил қарор дорад. лола каримова тилоёват дар саҳифааш дар инстаграм рӯзи душанбе навишт ки ҳоло дар бораи вазъи падараш ҳадс задан барвақт аст ва аз тарафдоронаш хост ки барои саломатии падари президенташ дуо кунанд. мо шунидем ки дирӯз президентамон бемор шудааст. барояш умри дароз орзу мекунем. мо 25-умин солгарди истиқлоли кишварро таҷлил мекунем. саҳми ӯ дар ин истиқлолият хеле бузург аст. саломатӣ орзу мекунем. ҳеҷ гоҳ бемор нашавад. худо ба президент ва кишварамон сулҳу осоиш ато кунад. мо бо ӯ худро дар суботу оромӣ ва осоиш эҳсос мекунем. ман сину солашро намедонам, вале мехоҳам ки бо мо бошад. набуди нирӯи пурқуввати мухолифин ва ё матбуоти озод ба он маъност ки ба эҳтимоли ғолиб таъйини шахсияти раҳбари нав дар доираи маҳдуди хонаводаи каримов ва мақомоти баландпояи ин кишвар сурат мегирад. каримови 78 сола худро ҳамеша ба унвони кафили амнияти кишвари ҳаммарзаш бо афғонистон муаррифӣ карда захираҳои ғании тилло, газу нафт ва пахтару назорат ва инчунин аз бурузи ҳама гуна муноқишаҳои марзию миллӣ дар кишвараш ҷилавгирӣ кардааст. низоъҳои этникӣ дар минтақаи ғанӣ аз тафовутҳои фарҳангӣ ва ҷойгир дар чорроҳаи миёни ғарбу русия ва чин аз таҳдидҳои ҷиддии ӯзбекистон ва дигар кишварҳои ҳамсояи аксар мусалмоннишин боқӣ мондааст. ӯзбекистон аз серҷамъияттарин ҷумҳуриҳои осиёи марказӣ аз соли 1991 замони касби истиқлоли ӯзбекистон зери назорати танҳо як нафар ислом каримов мебошад. ба иттилои ҳукумати ӯзбекистон аз рӯзи 28 август ба ин су каримов дар бемористон таҳти назорати табибон буда ҳеҷ тафсилоте дар бораи вазъи сиҳати ӯ дода намешавад. каримови падари ду духтар писаре надорад ки ба унвони вориси эҳтимолии тахти падари худкомааш арзёбӣ шавад. каримов суръати ислоҳоти бозориро дар ӯзбекистон ба кундӣ пеш бурд ва аз ҳамин хотир ҳам ҳанӯз бахшҳои аслии иқтисоди кишвараш пойбанди буҷаи давлат аст. тахминан 2 миллион сокини ӯзбекистон дар русия дар муҳоҷирати корӣ ҳастанд, чун аз бекорию даромади нокофӣ фирор мекунанд.